фуруши назди эстакадаи 82 микрорайон байни эстакада ва гардиши 112 ду хонага мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав, замонавӣ ва зебо таъмин аст ва аз таъмир ҳеҷ кас знекадагӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Марҳамат давом нашон мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз, роҳрав аст, меҳмонхона, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ҳуҷраи хоб. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем.